дар соли 1929 сохтмони ду нерӯгоҳи обибарқӣ дар руди дарёи Вахш, яке бо номи Пули Сангин, ҳоло нерӯгоҳи обибарқии Норак ва дигаре бо номи Си Чароғак, ҳоло нерӯгоҳи обибарқии Роғун ба миён меояд. инҷо коргоҳи нур аст, коргоҳи ғурур аст, коргоҳи ифтихор ва коргоҳи нангу ор аст. дигар дар ҷаҳон ҷойгоҳе ёки ҷойи сарбандсозие нест ки баландтар аз ин бошад. Сарбанди сангии хокӣ баъди ба истифода додани нерӯгоҳи Роғун сарбанди баландтарини ҷаҳон Роғун мешавад. дигар на бетониш баробарӣ аст, на санги хокист, на чӯбӣ, на дигар. аҳамияти нерӯгоҳи Роғун ҳам иқтисодӣ аст, ҳам иҷтимоӣ аст, ҳам экологӣ аст. дар мавриди камобӣ об метиҳад ба поёни об, дар мавриди серобӣ обро дар инҷа медорад. салому алайкум. монда набошед. хуб ҳастед? чӣ тавре ки мебинем корҳои арматурбандӣ, баъдан бетонрезӣ, корҳои кафшергарӣ, ҳамаи ин корҳо ба тарзи шаблонарӯзӣ дар ду баст ба роҳ монда шудааст. агар вобаста ба ҳамин нақша гирем айни эмол мо дар отметкаине ки сатҳи 974 ҳамин нақша қарор дорем ки ҳамин болои сарпӯши дидагат мебошад. дур нест он рӯзе ки роҳбарияти олии ҳукумати Тоҷикистон ба нақша гирифтанд ва мо ба ҳадафҳои худ пурра ноил мегардем. ва ба тамоми ҷавонони ҷумҳурӣ ман муроҷиат мекунам ки инҷо як майдоне аст ки ватансозӣ аст, ободии миллат аст. биёянд дар бари мо истанд кор кунанд. Роғун ояндаи ободии халқи тоҷик, сари баланду рӯи сурхи ҳар фарди ватан ва кафили болоравии нуфузу обрӯи давлати озоду соҳибихтиёри тоҷикон аст. рӯз то рӯз, лаҳза ба лаҳза, сония ба сония як тағйироте дар рафти корҳои сохтмонӣ ба вуҷуд омада истодааст ва ин ҷараёни кор касро ба он умедвор мекунад ки дар ояндаи наздик ин манбаи нур тамоми халқи тоҷикро ба орзуу омоли худ мерасонад.